салом дӯстонам, умедворам хонободу шудастед. Ман имрӯз бо хоҳиши як хоҳарамон торти бемиксер тайёр карданиам. Барои торти мо лозим аст 4 дона тухм, 1 стакан шакар, аз 1 стакан зиёдтар кефир, 3 қошуқ какао, ним стакан равғани растанӣ, орд 450 грамм 500 грамм, разрыхлитель, ванилин, камтаракак, намак. мо дар аввал 4 дона тухмро лат зада ба он шакарамонро ҳамроҳ карда лат мезанем. Кефирро ҳам андохта лат мезанем, яъне омехта мекунем. баъд аз он равған, разрыхлитель, ванилинро низ рехта омехта мекунем ва камтаракак намакро низ фаромӯш намекунем. чӣ хеле ки дида истодед. ин посудаи мо майдатар будааст, барои ҳамин мо иваз мекунем. нағзакак ҳамаи маҳсулотаморо омехта мекунем ва элакчаро гирифта ба он какаоро рехта мебезем. баъд аз он ордро низ рехта ҳамроҳ мекунем. акнун ба листи духовка ки тафдон коғази пухтапазӣ гузошта камтар равған мекунем ва хамирамонро ба ду қисми баробар тақсим карда дар тафдон ба дараҷаи 170 градус 40 дақиқа мепазем. коршоро пухта гирифтам ва ба 4 қисм тақсим кардам. акнун мегузарем ба тайёр кардани крем. барои креми мо лозим мешавад
варёни молоко ва сметана. Сметанаи 20%, ё ки 25%. Инчунин 1 қошуқ сахарные пудра. маҳсулотҳои кремро омехта карда бисёр лат мезанем то ин ки ба ҳазур варёни молоко об шавад. тахминан 10 дақиқа лат мезанем. Креми мо ҳам тайёр шуд. акнун мо ба қабати коршҳоямон мемолем кремамонро. ана ҳамин хел ба қабати аввал мамолида истодам. ва боз ба ҳар як қабаташ 4 мағз мепошем. шумо метавонед банан бизоред ё ин ки ҳеҷ чиз намонда ҳамин хел танҳо крем кунед. ана қабати дуюмро ҳам гузоштем. қабати дуюмро ҳам крем мекунем ва боз 4 мағз мепошем. ҳамаи қабатҳоро ана ҳамин хел гузошта 4 мағз мепошем. ман ҳоло чанд намуд торти масалан без миксер медонам. худо хоҳад дар оянда оҳиста оҳиста дигар тортҳоро низ ба шумо нишон медиҳам. ана қабати охиронро молида тамом кардем. акнун глазурро тайёр мекунем. ана як хоҳарамон гуфта буданд ки глазурро чӣ хел тайёр мекунем. ана як намуди глазурро нишон медиҳам ки хело осон аст. барои глазури мо лозим аст 3,5 қошуқ шакар, 2 қошуқ какао ва 5 қошуқ шир. ҳамаи ин маҳсулотҳоро нағзакак омехта мекунем. чӣ хеле ки дида истодаед. ана ҳамин хел ва барои оташ ё ин ки плитка монда то ҷӯшиданаш ана ҳамин хел кофтан мегирем. глазури мо ҷӯшид. аз рӯи алов мегирем ва 50 грамм сливочное масло ҳамроҳ мекунем. то об шуданаш омехта мекунем. акнун глазурро дар ягон ҷои хунук мемонем то ин ки хунук шавад. шумо метавонед бо хоҳиши худ оро диҳед тортро. ана ҳамин хел глазурро ба даруни плёнка ин ки пакетча мегирем ин ки салофан. пакетчаро камтаракак сӯрох карда ба мисли шахмат тортамонро оро медиҳем. чӣ хеле ки дида истодаед. ана тортамонро оро дода тамом кардам. акнун бо майдаҳои 4 мағз хокаи 4 мағз ана ҳамин хел оро медиҳам боз.
ана торти мо ҳам тайёр шуд. метавонед дар хонадони худ ҳамин хел торти осон ва камхарҷро тайёр кунед. ана торти мо як рӯз истод. бинед чӣ хел дарунаш кремро кашидааст. хайр, то видеоҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ.